мунтахаби футболи духтаронаи то 20 солаи тоҷикистон дар доираи мусобиқаи ҷоми ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ бозии охирини худро доир намуд. рақиби навбатии мунтахаби бонувони зери 20 солаи тоҷикистон тими миллии духтаронаи ҷавонони ӯзбекистон маҳсуб мешуд. охурии мазкур дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе сурат гирифта, бо ҳисоби 7-1 ба суди хубони футболбози ӯзбекистон ба анҷом расид. голҳои мунтахаби занонаи зери 20 солаи ӯзбекистонро ба дарвозаи тоҷикистон Умеда Ҳотамова, Жасмина Абдуғаниева 2 маротиба, Лайло Рустуллаева, Шаҳризода Зайниддинова 2 гол ва Тоҷинисохон Рашидова ба самар расониданд. як голи мунтахаби зери 20 солаи тоҷикистонро ба дарвозаи ҳамсолонашон аз ӯзбекистон Сабрина Салимова ба самар расонид. ҳамин тавр футболбозбонувони ҷавони тоҷик дар мусобиқаи ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ ки аз 11 то 17 моҳи ҷорӣ идома кард 4 бозӣ гузаронида ягон ғалаба ба даст наоварданд. дар доираи мусобиқаи мазкур дар маҷмӯъ 10 вохӯрӣ баргузор шуд ки ғолиб тавассути ҷамъоварии имтиёзи бештар муайян карда шуд. умедвор мешавем ки тоҷикистон ба ҳайси мизбони баргузории ин мусобиқа тамоми шароитро барои будубош ва баргузории бозиҳо фароҳам сохта буд ки 5 мунтахаби кишварҳои осиёи марказӣ дар он фаъолона ширкат намуданду маҳорату малакаи худ ва ҳунари духтарони ҷавони худро дар футбол санҷиданд. мақсад аз ташкил ва баргузории мусобиқоти мазкуру намояндагони ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ дар такмили маҳорат омода намудани футболбоздухтарони ҷавон ба мусобиқаҳои дарпешистода ва ҳамзамон ба ҳам овардани мунтахабҳои ҷавонони кишварҳои осиёи марказӣ дар як варзишгоҳ маънидод карда мешавад. баъд аз анҷоми тамоми бозиҳо дар доираи мусобиқаи ҷоми ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ маросими пӯшидашавӣ баргузор шуд ки дар он намояндагони ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, федератсияи футболи тоҷикистон ва ситоди мураббиёну футболбоздухтарони кишварҳои иштирокчӣ ҳузур доштанд. ҳамин тавр дастандаркорон арзишмандтарин бозигар ё беҳтарин футболбози мусобиқоти мазкурро муайян намуданд ки он Нигин Зондӣ аз ҳайати тими миллии футболи зери 20 солаи Эрон интихоб карда шуд. Жасмина Абдулғаниева бошад узви тими миллии футболи 20 солаи Ӯзбекистон нишонзани беҳтарини мусобиқа гардид. ҳамзамон ба хотири ҳавасмандгардонӣ ва барои иштироки фаъолонаашон ба бозигарони тимҳои миллии футболи Тоҷикистон, Қирғизистон ва Афғонистон низ ҷоизаҳои махсус тақдим карда шуд. ҳамин тавр тими миллии духтаронаи ҷавонони Ӯзбекистон барандаи ҷоми ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ дар соли 2021 гардид. тими миллии футболи занонаи то 20 солаи Эрон бошад зинаи дуюмро ишғол кард. мунтахаби Қирғизистон дар ин мусобиқа сеюм шуд. ҷоми Кафаро яке аз марҳилаҳои муҳими омодагии мунтахабҳои занонаи кишварҳои иштирокчӣ ба бозиҳои интихобии чемпионати Осиё маънидод намуданд. дастаи бонувони Ӯзбекистонро бо ин ғалаба табрик мекунем ва достони арҷуманд мусобиқаи имсолаи ҷоми Кафа миёни бонувон ба поён расид. Конечно, было бы хорошо, если бы мы все игры выиграли бы. Но так получилось, что с Ираном мы ячейку сыграли, мы 2 лидера. Здесь уже решалось, кто больше забьет голов по забитым пропущенным. Но мы свою задачу выполнили, забили больше, чем их, чем они, и стали чемпионами.